ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар ин навор барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва умедвор мешавем ки навор ба шумо писанд меояд. лайкро зер кунед, мо бошем оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо дӯстони худ Акай Умед ва Акай Ғуломро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин дӯстони мо шуморо аз Москва ва Московский област гирифта бо мошинҳои худ ба роҳат ба граница бурда меоранд. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва бо ин дӯстони мо граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед ва ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа салом расонед. роҳи сафед дӯстон. рӯзҳои истироҳатии гузашта дар муҳорибаи асосии турнири UFC Fight Night ду ҷангувари топи вазни 61 кг Кори Сэндхаген ва Дэвисон Фигередо вохӯрданд ки дар ин муҳориба Сэндхаген дар охири дуюм раунд бо тариқи нокаути техникӣ ғалаба ба даст овард. муҳорибаи пурраи онҳоро ва дигар муҳорибаҳои ин турнирро дар телеграм-канали мо Паҳлавон теҷа тамошо карда метавонед. ссилкаи телеграм дар якум комментария закрепид шуда. баъди ғалаба Сэндхаген гуфт ки ӯ бояд ки довталаби навбатӣ шавад ва бо ғолиби муҳорибаи Мераб Дувалишвили ва Шон Омели ҷангад. ин суханҳои Кори Сэндхаген ба чемпиони пешина Петр Ян писанд наомад ва ӯ чунин суханҳо навишт: Кори, дирӯз ту баромади хуб нишон додӣ, аммо муҳорибаамонро фаромӯш накун. ман ягона касе ҳастам ки ҳаққи барои камарбанд ҷангиданро дорад, навиштааст Петр. ва Сэндхаген ба ӯ дар ҷавоб чунин суханҳо навишт: ту дар ҳар дуи онҳо бой додагӣ. муҳорибаи мо бо ту соли 2021 гузашта буд ва ман ҳамон муҳорибаро дар муддати кӯтоҳ дар замини ту қабул карда будум. ту медонӣ ки довталаби навбатӣ маюм дӯсти дерина, навиштааст дар ҷавоб Кори. ва Петр боз ба ӯ ҷавоб дода чунин суханҳо навишт: мо метонем аниқ кунем ки кадоме аз мо ин чизро зиёдтар арзанда аст. моҳи июл дар ҳамон макон. дигар ягон баҳона нест оиди дар муддати кӯтоҳ қабул кардан ба чам, навиштааст Ян. ва дӯстон фикр мекунам ки ин идея беҳтарин аст. мерабро муҳориба зидди Омели интизор аст. Петр ва Сэндхаген метавонанд ки зидди якдигар муҳориба гузаронанд ва довталаби навбатиро муайян кунанд. довталаб барои камарбанди вазни нимёна UFC Джек Дела Маддалена гуфт ки аз муҳориба зидди чемпион Билол Мухаммад чӣ интизор аст. биёед суханҳои Маддаленаро гӯш мекунем. ман дер боз шуд ки ба октагон баромадагӣ нестум ва бесаброна ба он ҷо баромадан мехоҳам. ман қувваозмоӣ карданро дӯст медорам. боз ин ҳиссиётҳои муҳорибаро ҳис кардан мехоҳам. боз як ғалабаи дигар ба даст овардан мехоҳам ва албатта камарбанди чемпиониро ба даст овардан ва Билол Мухаммадро шикаст додан мехоҳам. аён аст ки дар вақти муҳориба ман бояд ки текдаунҳои ӯро манъ кунам. чӣ қадар зиёд ман текдаунҳои ӯро манъ карда тавонам, ҳамон қадар барои ман осонтар мешавад. лекин ҳамчунин ман омодаам ки дар замин ба ӯ ҳамла кунам. ман дар стойка ҷангидан мехоҳам ва барои ин корро кардан ман бояд ки текдаунҳои ӯро манъ карда кори худро осон кунам, гуфтааст Маддалена. хотиррасон мекунам ки муҳорибаи унвонӣ байни чемпион Билол Мухаммад ва довталаб Джек Дела Маддалена аллакай шаби 10 ба 11 май дар турнири UFC 315 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. ана оиди Билол Мухаммад бошад, пас ӯ зидди Хамзат Чимаев ҷангидан мехоҳад ва гуфт ки барои чӣ? ман мехоҳам ки ҳар касеро ки метавонам ба хоб равон кунам. ҳадафи ман бо беҳтарин ҷангуварон дар ҷаҳон ҷангидан аст. вақте ки Чимаев дар вазни нимёна баромад мекард, ман зидди ӯ муҳориба талаб кардам, бо ӯ ҷангидан мехостум. ман нисбати Ҳамзат ягон бадбинӣ ва ягон кори шахсӣ надорам. ман танҳо ба худам ва мухлисон исбот кардан мехостам ки ман беҳтарин дар ҷаҳонам, гуфтааст Муҳаммад. ва дӯстон бояд қайд кард ки байни Ҳамзат Чимаев ва Билол Мухаммад чанд муддат бадбинӣ буд. Билол Мухаммад чанд маротиба Чимаевро ба муҳориба даъват карда буд. Чимаев бошад дар ҷавоб гуфт ки аввал парчами худ Фаластинро иваз кун, баъд ман зидди ту меҷангам, то ин ки бародарони фаластиниро ғамгин накунам. баъдан онҳо вохӯрда ҳамаи корро байни худ ҳал карда акси якҷояи худро нашр карданд, лекин акнун боз сар шуд ва бояд қайд кард ки маҳз Билол Мухаммад ин корро оғоз кард. ба фикри шумо дӯстон, дар оянда агар чунин муҳориба баргузор гардад, кадоме аз онҳо ғолиб шуда метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.